салом алейкум бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. Қурби асъор барои имрӯз. Дӯстон, дар ин канал шумо қурби рубл, евро, лира, русӣ ва юанро метавонед дастрас намоед. $100 амрикоӣ дӯстон баробар аст ба чӣ хеле ки шумо дар рӯи канал мебинед. Дӯстони азиз, 100 евро баробар аст ба дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем лайк монед то дигар бародарам низ аз курс хабардор шаванд. 1000 рубл дар Банкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар аст. дӯстон, аз шумо хоҳиш карда мешавад лайк монед то дигар бародарҳоам низ аз курс хабардор шаванд. 100 юан баробар аст ба чӣ хеле ки дар рӯи навор дӯстон шумо дида истодаед. дӯстон, ҳар рӯз видеои моро тамошо кунед то аз курс хабардор бошед. 100 лир баробар аст ба дӯстон, ҳар рӯз дар ин канал соатҳои 9 видеои нав мебарояд. Аз шумо хоҳиш карда мешавад лайк монед.